Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ин барномаи ошхонаи Kids дар телевизиони ҳафт ситора ва бо шумо ман Баҳоваддинхон Ҳоҷиев. Сарпарасти барномаи ошхонаи Kids ширкати Далерон. Дар ин барнома кӯдакон то синни 14 солагӣ иштирок карда метавонанд ва маҳорати хӯрокпазии худро нишон дода метавонанд. Ман номам Шодии Сенрахон, 3 сол мебошам ва дар синфи 8 мехонам. Мо дар имрӯза барномаи ошхонаи Kids питсаро мепазем. Самирахон, хуш омадед барномаи ошхонаи Kids. Имрӯз шумо мо питса тайёр мекунем, гуфтеда? Питси чӣ хел намудша тайёр мекунем? Питси колбаса, пеперони ва мурғи. Мурғи. Ду хел, питса? Мо вай питсиро зеҳо дакора, бо гуфту гузашта метавонем? Намак, дрожжи, шакар, орд, об, мурғ, равған, помидор, болгарский сыр, колбаса, вай соусу, грибы. Майонез, кетчуп, ҳам немчиам дакор. Хуб, беҳтарин. Акун корро мо аз зе сар мекунем, Самирахон? Корро оби вай оби илиқа мегирим, сони дурнашба камка дрожж меандозем. Мо алка рехтаги оба, дурша обашай. Дрожж чӣ қадр мерезед? Аслашба як чайный ложка ва майда дурнашба ҳам сета меандозам. Чумчи ҷо майда дурнашба? Як чумчи калон гӯед вай нашуд. Ҳеҷ гап. Сета мерезем дрожж? Сони шакар меандозем. Як ложка. Шакар чандта мерезем? Иншам як ложечка, майда будам ду ложечка. Майда будам ду ложка. Хайр, чумчи ҷо майда, ман Коин дам шудам, кам-кам мемонем. Рӯш сахт. Ина дам мекунем, а? Так, ина зе ки дам кунем мо? Рӯш ба сечоқ мемонем. Сечоқчо мешавад ё мани дастархон мемонем, кунем ё? Ҳа. Мешавад, ами кунем. Хуб. Так. Эки дам кунем. Бо якчед монам има? Дам шавад. Хуб. Баъд аз 10-15 минут сони дам мешавад, сони 10-15 минут аллакай хамиромо, дрожжимо тайёр мешавад. Оли хамир не, а? Не, оли. Хуб, фаҳмидам. То вай дам шуд, чӣ кунем, Самирахон? Ман ба якун кор фаҳмам шумо. Имрӯз шумо шефи ман. Ошхонаи Kids ҳама вақт кӯдакон шеф, ман коргари ҳамин шефҳо. Ҳамин ман ба кор фармоед, ман ҳамин кор кардистам. Шумо? Шумо буред анча. Ман худам кунам. Чӣ кунам ман? Барои начинкаш пура кадомонем, помидоршо рез кунем. Хуб, помидоршо ман фақат кори ман помидор. Албатта саём барнома ман фақат помидор майда кардам. Ин помидор чӣ надонам шуд. Помидорро мегирем. Ин чӣ хел кубик майда кунам ё кулӯлича? Кулӯлича кунем. Кулӯлича, шакароб бо. Хуб, фаҳмам. Шумо меистед? Чӣ кунам? Ман мегӯям. Хуб, гап зинда бошад, Самирахон. Шумо кадом мактабро мехонед? Мактаби 16. Мактаби 16. Ани ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ани ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Мактабҳо чӣ хел? Нағз. Якта чиз айдон баромад, Самирахон. Мо барои дастомо перчатка, перчатка кардем. Перчатка пӯшта. Ҳама кормо перчатка мекунем имрӯз. Зе гуфтед? Ҳам хел кунем. Ҳама хел кунем, ки зе фоидаша? Вай, микроб намедорад. Ана. Мактабо зӯр. Беҳтарин. Ин чанд помидор майда кунам дакор ма? Ҳамаша? Ҳа. Мактабо вайми? Ягонта олимпиада ягон ҷо меридӣ шумо? Ҳа, мерам. Русӣ. Кадом фанда? Русӣ. Да, вы хорошо разговариваете на русском? Да. Очень даже. Да. Давайте на русском пообщаемся. Давайте. Хорошо. Будем все озвучивать только на русском, да? Да. Так. Что вы сейчас делаете? А я сейчас порежу курицу для маринования, чтобы потом добавить в пиццу. А, перед курицу нужно мариновать, да? Да. Ако да, 15 минут гузашт, хамир мегирим мекунем. Давай дрожжимо тайёр шуд, а? А. Хуб, дрожж тайёр шуд. Хамира тайёр мекунем, а? Хамир хо? А. Хуб. То вай ман помидорро майда кардан гирам, а? Ман имрӯз аппаи помидор. Ако эсил кам какча намак меандозим. Гуфта гуфта гӯида, мана ока фаҳмам. Як ложечка буду, ина ҳам хела. Ҳам машба се ложка имрӯз. Се ложкача. Чунки имрӯз қошуқча майдону ҳая монда. Кун инҷава камкак орд меандозим сони. Ордомо ҳай. Чандта мерезид? Ҳозир ба камкакча меандозим. Сони ва ина аралаш мекунем, камкакча инту сахт шавад гар, сони бо дастик меандозим. Фақат фақат кунем биродар? Не. Шуд. Ина бо сони фойда нест-ми? Хеле тайёр шуд нашб? Ҳа, ина ҳозир бо дам мекунем, сони? Дам кит мемонем. Сони баъди 1-2 соата, ним соата вай варам кит наштако. 2.5 соат? Ҳа, 2.5 соат. 1 соат бикунем мешавад не нима? Мешавад? Мешавад, ҳа? Шуд. Ҳамин хел кунем ки 1 соат мешавад. Дил гушна гӯед. То ҳамун питсони хӯрда бинам. Зеб кутед? Хӯрда бинед чӣ? Маззаш чӣ хел мешавад? Аслан ҳамин фастфуд, масалан питсаро хушатон ҳайд? А. Чанд сол будтон? 8 9 хел. 8 9. Якум бор ами куҷо меши хӯрдед? Ин таҷбур гирифт. Ё хонандаготон пухта додам? Аслаш б пеш вай мо худомо мекидим питса. Сони фастфуд рӯи сар кидим ки сони аси як бор питса заказ кунем сар кидим. Дидед ки тайёр накарда, меҳнат накарда, ҳам ту тарҷиҳ харида мешавад. Рафта хӯрим беҳтар гуфтед. Беҳтарин. Ким мепухтан ки дар питсаро? Аям. Аятон мепухтан. Шумо ёрдам медодед? Пеш не. Пеш не. Баъди хӯрда маззаша дидам, маъқул шудам. Ёрдам додем, сар кардем. Так, я закончил с помидорами. Что теперь? Что мне делать? Можно взять курицу далерон и порезать ее на маленькие кусочки. Да, филе грудки далерон, да? Да. Нам нужны именно вот этот товар, да? Да. Апей хемир мешавад? Ман апей грудка. Якта савол чиям? Да, савол ки. Ихтиром помидорро мӯл рез кидед? Чоптай кунӣ гуфтид ку? Ҳаме? Чопта буд, чоптай кунӣ гуфтид. Шумо асо ҳаҷмаш ба аҳамият надодед? Мӯл шуд не? Ачи мехӯрем. Закуски. Питса ягон шумо закуски хӯрдагӣ? Не. Мехӯрем имрӯз. Якум бор ҳаётон питса закуски мехӯрем. Ако барои ин вай хамир мулоимтар шудани даст часпидинаш камакак вай рӯған мерезем. Боз часпидост, ҳа? Хуб, тамошобинони азиз, чӣ ки дӯсти Самирахон ҳамаша чизо ҳар якта ани тонкостиша медонам. Самирахон мехоҳед? Инҷо аввал б. Коя бур. Ой, аралаш мекунем. Бояд бовай мекунем, да, хел? Ин вайме грудкиам ҳамаш кардангам, инон сони бо чун мӯл кардик мекунем. Намедонам. Як бор дутша кунӣ, чӣ қадар мешавад? Шуд, ябо дутша кунам. Ман ҳозир ин дуюмиш кардосам. Шумо зеки гӯед. Имрӯз шумо шефи кухня. Хонтонам шефи кухня шумоми ё дилкасми? Не, ман не. Ман не. Чанд кас шумо ман фарзанд хонанда? Хонтонам чанд кас фарзанд? Мо 4 кас. 4 кас. Ако, уко? Якта акум, дута ава. Дута авитон. Шумо чорум фарзанд? Ҳа. Ким акум кухнява шеф хонада? Кенава. Кеновитон. Ёрдам метидми кеновитонда? Ҳа. Кадом корда? Хӯрдан ба намепухтан? Не, ҳамаш ба ёрдам метиҳам. Ҳамаш ба? Чо кардед? Ман ҳам тебуз гӯед чи мана кеновитон ҳафтизо мебинам, сони мегӯям. Ҳаққони ёрдам додед? Ман Самирахон, ман надида мондам, нагӯям. Не, ҳар рӯз ужина ҳардумо меғм дорим. Меғм дорим. Баъди хӯрда шудан. Ёрдам метиҳем тайёр кардан бея. Тайёр кардан бея ёрдам метиҳем. Ҳа, овқата ҳардумо мекунем. Кадом овқата тайёр кардан? Мастова, мошкурунч, шели мошак, ош. Фастфуд пицца, овқатҳои миллиам пухта метавонед? Ҳозир ба нею, ҳамту ман резкада нашба ёрдам медиҳам. Ёрдамашба? Ҳа. Секски мешам ёрдамчи медиҳед. Зӯр. Мана дудча майда кардам. Инчам кунамми? Аниқ шуд. Кадан гирам? Тамошобинони азиз, чӣ хел ки дӯстон мо аз маҳсулоти Далерон истифода бурда истодем. Филе куритка. Аз ҳама ҷои ваяша? Бамазааш. Бамазааш. Адгар мурғаям ин бамазтар. Адгар мурғаям ҳамин Далерон бамазтар. Аллакай мана Самирахон медонад. Шефи кухни хонашон, шефи кухни Алимо ҳамин гапо гуфтосед. Шумо маслиҳат додосед. Самирахон, шумо мактаб масалан бо кадом вайба развлечение ягон чиз шавқтон ҳайми, мусиқивами? Мусиқива вай нею, қадарам не, лекин ани мактаба нею, ҳамту англисию вайошаку. Англиси? Англиси, корейский. Корейский? Кадом корейский? BTS. BTS. Он дафъа якта бача китс омад буд. Ман китс шоу ҳайку барнома. Бача духтарча омад, 5 сола. Ихте. Ваям оказывается болельщики ҳам BTS буда. Номаш чӣ будааст? Номи Номи ҳам духтарча. Духтарча. Ҳозир ёдам ам мегӯяд. А бача мӯр қабул кардана. Манам ту детский врач боин шуда мондам. Ҳар рӯз сита очила. Не, духтарча неки ҳаққони фанат будааст. Ваш YouTube монда медодиян ҳар рӯз. Як бор гӯш накунад хобаш намебурад. Шумо ҳам хеле? Ҳа. Гӯш накунад хобтон намебурад. BTS? Ҳа. Ягон та мусиқиша гуфта дод мефаҳмед? Не. Чӯ? Айзод медонед? Ҳа. Якта гӯед як бор. Не. Як бор барнома корейский ашёлиам шунавед? Не. Якта ашёли баяш буд, медлеташ. Ман тӯри мегӯям, намедонад, хафа мешавед. Хайхи музыка. Нест. Хайхи. А гӯш кардигӣ медлякче. Нест хлак музыкаша. Буде, ман гӯш кардигидам ве. Нест. Шумо гӯед чӣ хел аст буд? Не. Ябо гӯед? Не. Не, ман намегӯям. Намегӯед? Не. Майлаш, ва группаамда чанд кас ва? 7 кас. 7 кас. Номошон чӣ? Ким Намҷун, Ким Сокҷин, Мин Юнги, Чон Хасок, Пак Чимин, Ким Тэхён, Чон Чонгук. Секин гӯед. Матин, секин худи ҳамихел буромад. Я бо ҳамту тамошобино фаҳмида натонистам. Ким Намҷун, Ким Сокҷин, Ким Сокҷин, Мин Юнги, Мин Юнги, Чон Хасок, Чон Хасок, Чон Хасок, Чон Хасок, Пак Чимин, Пак Чимин, Ким Тэхён, Ким Тэхён, Ким Тэхён, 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 Чон Чонгук, Чон Чонгук, Чон Чонгук, Чон Чонгук. А. Представляешь, в главных ролях Джеки Чан. Чистам кино, можно это видеть. Сони вай бразильский кино он датон. Гапой мегӯяд, представляешь. Ой, BTS ҳам ин номро чӣ азод кардед шумо? Я азод мешавад, худаш тамошо кунед, азод мешавад. Тамошо кунам, а? Шуд гап нест. Ман ҳамин рӯз рафта як бор YouTube BTS зегам зада поискаш бе. Як бор мебинам ва ким. Ман шундаки гӯядам корейцо ҳам ҳо. Ҳамашон автошон як хел не? Не. Рост шуд. Не. Чӣ отличать мекунед ба ҳо? Мӯртар тамошо кунед, сони отличать кард метавонед. Мефаҳмем, ма? Кадомшон? Фаҳмем. Шумо кадомшон бебаред? Фана. Чон Чонгук ба. Кадомшон? Чон Чонгук. Чон Чонгук. Хуб, мана филе ман тайёр шуд, Самирахон. Хай, BTS ба раҳматои салом дӯстони форам. Чо зе шуд хемири мо? Хамир мо вай шуд, мулоими нағз шуд. Ако ина дам када мондан да корӯш сах када. Бо би дам кадан шуда? Ҳа. Хуб. Мо ҳам дастархон мебуд? Ҳа, мани аввал як бор рӯша мани селофанчики сахт мекунем. Аввал селофанки рӯз кадан дар кора? Ҳа. Хамиро. Хуб. Сони аку дастархон мепечонем. Сони дастархон. Мана филеям тайёр шуда. Мурғомо. Ин аку чо мекунем? Аку мариновка мекунем камкак. Мариновка мекунем. Мани куркума, камкак амин ду ложечка майдича. Динаш Ду бит қошуқча майдича? қошуқча. Куркума мерезем? Ҳа, куркума. Ин зе ин куркумаш? Ин приправа барои бамиз кардану сони полезный чизе. Интернет дарои то ҳамҷаш ҳай. Интернет? Интернет. Ин савол шумо натем? Интернет битям савол? Ҳа. Ҷавобаш а интернет намедонам. Тамошобинон азиз, зерда фоидаовар будагича. Хуб, куркума рехтем, а ду Куркума ложечка. рехтем. Аку? Аку соевый соус мекунем. Соевый соус. А ин чӣ қадар мерезем? Ҳамаша. Ҳамаша. Ин ҳамаш чӣ қадар боем примерно? Ҳамехте. Ҳа. Не. Камтар. Шуд. Камтар как соевый соус мерезем. Ин барои мариновка, а? Мариновка мекунем. Ҳамаша рехтем. Шуро када аралаш мекунем, а? Беҳтарин. Ин мурғи далерон бо чикарде, бинед? Аслаш алка ҳам хел бимиз шуд. Вай. Шумо хонтон ба истифода мебаред маҳсулоти далерон? Ҳа. Аз кадом маҳсулотчон истифода мебаред? В основном мурғ. Мурғ. Филе или Филе. окорочкашон? Ҳа, окорочкашон. Окорочкашон. Беғайр аз мурғ ванда бо гӯшти гов ошам ҳай? Фақат ширкатошон фақат маҳсулоти мурғӣ мекунанд, Хуб, ина аку мариновка шудан баъд чо мекунем? Қапқуш сахт камкак. Қапқуш сахт мекунем. Мана Мемонем. қапқоқ. 5 минут мемонем. 5 минут мо ина дам мекунем. Ина ман ҷои гарм ба андозам? Не. Не, истодан гирам. Хуб, беҳтарин. Тамошобинони азиз, хотирнишон менамоям ки сарпарасти барномаи ошхонаи Кидс ширкати Далерон мебошад. Мурғҳои ширкати Далерон ин ҳалол, покиза ва ботарават бо вазн мебошад. Хуб, Самирахон, анакун мо колбаса, сир, реза карда тайёр кунем, а? Рӯи питса. Хуб, колбаса чӣ хел реза кунам? Колбаса ҳам ту мана, мана инҷа шам ту кунам. Кулёли кулёлика, а? Ҳам Кулёли. ту бурдан гирам? Ҳа. Сон питса ҳам чиз кит мешад, ҳам холодильникотон зек бродгар, ҳам китям кит мешад. Так, холодильникам чизе Любой бошад, ҳам кида мешад. Ҳа, любой чизде. Зӯр, зӯр. Холодильниканда озу масалан, рӯғани зард, бо дарин помидор бошад. Чӣ хел кида питса тайёр мекунем? Рӯғани зардшам тухмираш месоиду, бо дарин помидорша аболаш мемонед. Сон дурун духовка мекунем то пухтаниша. Шумо ягон бор ҳам холодильника кушода озу ман мегӯям чизе бошад, питса тайёр мекунам гуфтагӣ? Не. Чо кудагӣ? Ман вай, в основном, короче, аям мебиёрам. Чизоша ман телефон мегам мебиёрам. Заказ мекунӣ? Ҳа. Сони вай чизоро мебиёрам. Ҳа. Хонтонда чанд бор шумо питса кардагӣ? Ҳамин мана мин намуди питса чанд бор умуман кардагӣ шумо? 5 бор. 5 бор кардагӣ? Ҳама ба ҳамин хӯрдагими адо шудагим питса ё мон? Ҳа. Адо шудагӣ. Адо шудагӣ? Ким мӯл хӯрд? Ҳама яхши. Намедонам ким мӯл хӯрд. Ҳама мӯл хӯрдон будагитона? Ҳама хел бой. Ҳама хел бой. Ними шабаям хест мехӯрам. Дилам гушна Секин мемонад. секин монед? Худам ба ними шаба. Зӯр. Оилавӣ хеба, а? Албатта шумо тайёр мекунед. Барои оилатон, а? Ҳа. Кам кам. Сиро шумо чо кардосид? Атёрку Атёрку бирон ме. Ин бова ду хел сир дакора ҳозир? Ҳа, бо ду хел сир кун дигар ба мистар мешад. Хуб, ин ҳозир якта сири ҳамто обычный, а, меинаш? Якташ моцарелла. Инаш чизи? Моцарелла. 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 Ин моцарелла зи фарқаша, а? Ман намедонам. Рӯяш ба мистар. Ба маззатар? Маззаш фарқ мекунад таоман? Рангашам. Рангашам. Намуди питса мовиам вай мекунад, видаш бе. Ҳа. Хуб, мана колбасам тайёр шуд. Ина холка мемонем, ҳа? Анакун сири моцарелла дидӣ? Ҳа, моцарелла. Моцарелла чӣ майда кунам? Ду тақсим кида. Амо байна? Ҳа. Ду тақсим кардам. Соня унтуш березим. Ман шу майда майда кардам. Борик борик кида. Борик борик. Самирахон? Ҳа. Ҳоли мана дар бораи BTS ёздим, ҳа? Я бигӯед, кадомаш буд шумо? Чончонгук. Чончонгук. Вай Чончонгук чанд сола? Ва чанд сола бача? Чончонгук 27. 25. 27. Сони ваҳои балеришкошона вай медонам, дига хел чизе мегӯяд. Армия. Армия, армия. Армия не, а? Не. Армия. Самый большой фантом в мире. Самый большой что? Фантом в мире. Фан-клуб, а? Типа? А. Что фан-клуб? Не, ладно, а ҳама фанаташ мол ҳама оме? А. Чего Майкл Джексон, ҳамон Джексон фанаташ? Ҳама. Ани вайҳо, конечно, мӯлтуру ин мобайни кей-поп. Мобайни? Кей-поп. Кей-поп? Поп-музыка? А. Сал қадимчики гӯед, ман кей-поп аш чӣ бо? Вай поинте, типа корейский поп. А, корейский. Корейский поп-музыка. А чанд солгитон гӯш мекунед? 10 солгим. 10 солгитон. Ҳозир 14, 13. 13. Се солгиси шумо санеки Чонхук. Не, аввал ба Чимин будам, сони Намҷун шудам, сони Чонгук шудам. Нашуд? Мобайли чор карда. Кадом шуд? Чимин? Аввал ба Чимин. Чимин буд. Сони Намҷун, сони Чонгук. Сездами? Чу чор кард ки ваҳо, ягон ваяш мақбул нашуд, суруда нито хонме? Не, нормальный, просто иногда вкустон дигар хел шуда меиста. Тӯри. Овозаш мақбул нашуд, на шумо сони? Не мақбул. Овозаш хушрӯ ҳамаш. Не ҳамаш беҳтари. Ман якта видеошон дидам, вай президенти Америкаям, ҳа. Фотосессия зе дигам, ҳа. Анча хеле ҳама мешинохтаст ки вай. Ҳама консерти калонаш куҷо шуд вай? Лос-Анҷелес. Лос-Анҷелес. Чанд сеанс консерт монад? Мисал, ҳозир ман зери ин савол додам, Анвар Ахмедов, Ғолибҷон Юсупов 10 рӯз консерт, 2 сеанси дор, 20 сеанс консерт. Рекорди ҳамаро зидагӣ мегуфта, ман ҳамонҷо мепурсагӣ. Вайҳо, короче, 4 рӯз 4 рӯз мекунад консерт. 4 рӯз 4 рӯз консерт. Фаҳмам. Хеле рекорди Анвар Ахмедов зада нишон номумкин. Ани ино ба қувват дисам. Ҳамаи очо қоло рафта Анварҷон. Аз представь кунед, куҷо Анварҷон Ахмедов зидида? Чонгук. Чонгук. Чонгук биём. 10 сеанс консерт тоҷикон дошта. Очо ҳама холо Анварҷон Чонгук. Гули бурад додагӣ ҳама тӯйби Чонгук. Тӯйба медад, на? Не. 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 Фақат консерт. Хуб, Самирахон, небинем. Сир колбаси, чӣ хушрӯ рез кардам. Чо кунем мекунем? Акун иҳо якбор якчиз пурам мемонам. Якбор якчиз мемонам. Бид ман якчиз мемонам. Хуб, грибия чо кунем? Майда кунам ино? Ҳа, ина ҳамту аввал ба дастгирам чӣ? Намедонам. Чӣ ки майда мекунӣ? Майда майда, ҳа, тонка. Борик борик. Борик борик. Шумо гӯш кунед, Самирхон. Баъди ин барнома мумкин шумо шогирдиам биёнде. Зиёд бача ман биём ёд бигирам, наметавонам. Манам чӯ майда кунам мешавам? Ин чӯ? Мешавад? Ҳамхел гӯш шогирд мегиред? Не. Чӯ? Ман аввал мехонам, сони ва ман вообще аслаш ба стоматолог мешудем. Ҳа, шумо стоматолог мешудед калон шудед? Ҳа, Китай ба рафта мехонам. Мехонам, сони месонам. Корея мегиред? Китай. Корея. Аввал Китай, сони Корея. Як унта чағза меред, на? Консерти Чонху. Аслан барои ҳамун стоматология китай мехондиган шумо? Не, аслаш ман амадичигим духтур мешидигию, сони стоматология ва Китойда мехондиги шумо? Ҳамто ини медицини Китай вай зӯрде. Бахва. Душанбеи мо, масалан, Россия. Меша? Просто вай ҳозир китайский мехонам. Якбора камка. Ухти зӯр ку. Кадом калимаи китайский медонед? Чека. Шумо бед чекон чиз? Приятного аппетита. Иштои сон. Якбора ахинаш гуфтам. Майлаш. Ассалому алайкум, шумо дурустми? Ни хао, ни ши хаома. Ни хао, ни ши хаома. Хеле даста дароз кун ни хао, ни ши хаома. Ассалому алайкум, шумо дурустми? Ва алайкум ассалом, ман нағз. Ни хао, во ши хао. Беҳтарин. Ин шумо чанд сол ёд гирифтед ин забонро? Кам какша ҳозир ба 8 моҳ шуд. 8 моҳ. 8 моҳ ва аллакай шумо салом алейкум медонед. Беҳтарин. Ин вай ба тайёр дошидан шумо рафта ни хао, ни ша гуфта дам мезада ассалому алейкум. Тоҷикӣ гап задан гирифта рафта. Зоди тоҷикӣ гап зада бурафтан. Зеб ки. Гриби мо шуд қариб. Баъд ин чӣ мекунед? Ҳозир хамири ман питса гуфт мекушам. Хамири мо аллакай дам шудагист, ҳа? Хуб, тамошобинони азиз, чӣ хеле ки мебинед, аллакай мана хамири мо тайёр шуд. Тайёр. Чӣ хел шудааст? Нағз. Варам кардастми? Ҳа, варам кардагӣ анча. Кам какчи рӯған мекунем дастумове. Ҳама ҳами идеални хамир ҳами хушнаш дар кора? Ин рӯғана ҳозир зер мекунед шумо? Барои даст начаспиданаш. Хамир начаспиданаш. Самирхон ҳар якта ҳами тонкисти кора медонад, ҳар якчи нозук нозук хушрӯ карда мекунад. Самирхон, инҷо омдаги ҳар якта ҳами шеф-повари бачаҳо, шеф дедим шумо инҷо, авқотҳои пухтозкишонба ном мемонанд. Ҳама имрӯза питси мо номаша земонем. Питса масалан ягон чиз пипирони нагӯед, пипирони мехӯрад. Ани мо мумкин нервишни шавад, хушрӯ шавад. Намедонам. Ба ӯйтон земонем. Намедонам. Ман ки идеятиам. Питси BTS. Нағз. Зӯр мешавад. Шуд питси мо имрӯз номаш BTS. Кунин се тақсим мекунем. Се тақсим мекунед, а? Аввал ба ниҳоят кулолчик мондан. Кулолчик мемонем, а? Ин сони ту вай мекунем, а? Ҳамон, фаҳмдим ҳамо яде? Ҳамон. Ҷӯвикиди рост. Ода чошта, а? Ҳа. Ҷӯва, ҳа, ҷӯвики рост мекунем. Хуб, беҳтарин. Инҳош майда шуд, ба кам-кам амини ва калонтараш мегирем. Фаҳмидам. Кошкада, что ҳастеш яхе шавад, ҳаҷмаш. Беҳтарин. Ҳам то як чока? Ҳаёт омдааст. Дам додан дакор буд. Чока дам дакор буд? Дам додан дакор буд. Куҷо дам тим? Кам-кам чӣ сахт дам дакор буд. Айдам рома. Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не, шуда меистад. Кам-кам туш сахт мебинем. Коргарон питса мепухтагам, хеле дам додан ҳайчон мебурад. Хучосон ба ҳами дам мегирам. Хеле бонаки. Акун тове ва мурғо пазим. Хуб, беҳтарин. Мани идеяи ман маъқул. Ин дам дошта истадам. Ин ҳамиша дам метини? Ҳамха истад. Мани бекчаи монде. Газа дар мегиронем, а? Рӯғана кам-кам метаспонем. Ҳа. Ин натасида? Самирахон, вай мо ҳозир барои зе дам додим акун? Не, агар ҳозир дам натида карем, кушод намешавад. Ман ҳаво кушод нашуд дадам ба ко. Дидид ки нашудост, а? Ҳа. Дам додан биромад. Ҳеч шуд меозид дам? Ҳа, дам гифт камкак ко кушодан дакор. Хуб. Барои четаш хушрӯ шуданаш босун дигар хушрӯ мешавад. Шумо нонам пухта метавонед? Ҳа. Хабар бимед, тандур бу, духовка? Духовка бе. Нони хона ба мистар ҳар хел дору, намедонам, анкочкинда ҳар хел хлак витамину вайҳош кам. Витаминаш кам? Ани хонатон шумо витамин мерестондан бинаш? Хамир бе. Не. Чорти капсула чи пастан? Нономо сел витамина как мечет. Они, агар они магазин вай бошад, агар мало ли что дурнашанда. Мы не знаем, да, что там. Это понятно. Хуб, Самирахон, тест тайёр шудам. Анакун, рӯшба, колбаса, мушида реза кадиги моя, мушида кадиги мечинем. Окей? Ҳа. Лекин аввал кетчуп мекунам. Аввал кетчуп ме? Кам-как тиш мекунем, ки сони кам-как вай месояд. Шотки, а? Анакун рӯшба инҳои сир мекунем, а? Сири ҳолиш мо эҳтиёт гузаронем. Шуд. Акун чо мекунем? Духовка. Духовка метхонем. Духовка меандозем. Градусашо чанд мемонем? 180 бе. 180 градус бе мо питсаи мепезем. Аввал якумаш бинем, дуюм бинем. Дута фаш мемонем ки вайтар. Гарма худаш? Ҳа. Беҳтарин. Зур. Чанд дақиқа мепоем мекун? То сурх шуданиша. То сурх шуданиша. Сони гифта поёнда мемонем, шукансиё. Ҳа. Аввал рӯш пизад, сони поёнтар мемонем. Шуд, беҳтарин. То он даме ки питси мо мепазад, бидам шояд ин мурғон пухта мешавад, кишта монед не? Ҳа. Вай питса мо мешавад, мурғдор мешавад. Хуб, Самирахон, дуюм питсамоям ҳама чизоша чиндим рӯшба. Тайёр. Духовка кушоед. Дуюм листаш буда? Ҳа. Хуш. Тамошобинони азиз, ҳозир худаш Дуюм питса тайёр мешавад ва ҳар душа мо Самирахон ки яктаи мехӯрем. Хуб, тамошобинони азиз, то он даме ки мана питси дуюми моям пухтан, Самирахон. Хуб, аз духовка гирим набошад? Бит. Бит. Шумо худтон ман мегирам. Оҳ. Питси дуюмам пухт. Ин дуюмаш квадрат шуд. Хеле дӯстон, якумаш кулёла буд, инаш чоркунҷа шуд. Хуб, Самирахон, кадомиш сар мекунем? Фарқаш не. Хиёлтон кадомиш хӯрам ман? Албатта, гарм қақш хӯред. Гарм. Кашола мешад. Ҳардушам гарму доғ. Бит ҳозир кандаги обон. Яъне бинем чи мазза чие. Маззаша бинед. Самирахон, ин хел питсаи ман намедонам кай хӯрдагӣ. Хӯрдагӣ негӯям мешавад. Чӣ хел соус буд? Чесночный. Чесночный. Як таъми хӯрем ки? Ҳа. Бирӣ чӣ моям? Тамошобинони азиз, ин питсаи мазза бинед. Ҳаловат мебаред. Ина BTS хӯрак кун. Самирахон ба гап нест. Чонхук бу якта пухта пиед. Хато гуфтам номша. Мебахшид, номаш зе буд? Чонгук. Чонгук. Чонгук ба як яктан питса пухта пиед. Хуҷанд ба ҳар рӯз омда консерт монда мекардам. Ҳатто Хуҷанд дур намешавад. Ин питсаи ҳар рӯз Хуҷанд хӯрдан ворид шудаги. Кореясондан буд не. Бетон қалди. Сомон хӯрдам. Самирахон, шумо беғараз ҳамин хӯрокҳо ба маза пухтан ягон бор ягон телевидение бо баромад кардагими шумо? Ҳа. Куҷо? Вай ба майдача будаму реклами инферин ба ани компания спейпер вай. Реклами инферин шумо иштирок кардагӣ? Чӣ хел иштирок кардед? Зе боз кардагӣ? Баччава дор метиҳад ко. Баччаш ман буда. Шумо бачча додед ё? Не, вай. Ман ба додагӣ. Ҳам бачча шумо будед? Бозга тонистед ме? Ҳа. Зе ягон моменти вай шуд ме? Ягон зе ягон хандаовар ме ё гирёовар ме? Хандаовараш мел буд. Гирёовараш набуд ме? Ё буд ме? Не. Хандаовар зеш эстонанда? Ҳа, ҳама вай хандабоз куда вай. Хандабоз куда. Умуман пеши ҳамин камераро кор кардан шуморо осонме ё қиин будастме? Яка шумо съёмка истану шумо онҷо гав зинди ё ин ки ягон эмоция тип, ҳамон қиинме ё осонме? На осон, на қиин, нормал. Нормально. Нормал. Кому как? Хуб, Самирахон, имрӯз барномаи шумо, барномаи ошхонаи Китсби иштирок кардед. Шумо раҳмати калон, таклифи моя не нагуфта омдагитонда ва аз номи барномаи ошхонаи Китс ман шуморо як раҳматнома, благодарность дода мешавад ба Шодиева Самирахон за участие в телепроекте «Ошхона Китс», за активное участие, а также за приготовление вкусных блюд. Выражаем огромную благодарность также вашим родителям за талант и хорошее воспитание. Раҳматои калон, ин шумове гуфти гапо, ин оли кор мебиёд шумове, ягон ҷове кор бадарои лашед, ман гуфта мумкин кор имзои манде кунҷанде. Ҳамда раҳматои калон. Хотиррасон менамоям, ки сарпарасти барномаи ошхонаи Китс ширкати Далерон мебошад. Хуб, тамошобинони азиз, хайр то боздид.